барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, як хабари хуш барои ҳама нафароне ки мехоҳанд дар Федератсияи Россия қарор дошта бошанд. ахбороти навай бо диққат тамошо кунед ва ба дигарорам равон кунед то бохабар бошанд. ман якчанд пеш як навор кардам ва гуфтам ки Федератсияи Россия барои донишҷӯён квотаҳоша зиёдтар гардонид. вале имрӯз аз ҷониби Россия як қарори нав биромад баҳри нафароне ки мехоҳанд дар Россия кору фаъолият кунанд. мисол мегирем, агар яке аз шумо ба Россия мерен кору фаъолият мекунед ва дар вақти кору фаъолият кардантон метавонед ки бо тариқи ройгон дар коллеҷҳо дохил бишен, дарс омӯзӣ кунед. яъне дар қарори нави Федератсияи Россия омадагӣ астае ки 750 квота ҷудо карда шавад барои шахсиятҳое ки ба Россия сафар мекунанду кору фаъолият мекунанд. борои кору фаъолият карданашон боз метавонанд ки ройгон дар коллеҷҳо дохил шуда забон омӯзӣ кунанд. гарчанде ки шумораш камам боша ва умедвор ҳастем ки дар солҳои оянда шумораш зиёд шидан мегира ва квотаҳо яъне ки зиёд мешаванд барои чунин нафарон. ассалому алайкум ба ҳама. чхеле ки медонед мо конкурс дорем ва конкурси мо то ҳол идома дорад. дар конкурси мо ҳамагӣ 850 дона билет мебоша ва нархи як билет 250 рубла дар бар мегирад. ҳамагӣ 26 дона приз дора конкурси мо. 5 та конверти 200 доллара, 10 та конверти 100 доллара ва 10 та конверти 1000 сомонаву 1 та телефон. конвертҳои пулӣ ҳамашон тайёранд. ҳар як ғолибе ки муайян мешавад, мо конвертҳои пулиро хидмон бурда дар дасташ меспорем. барои харидорӣ кардани билет метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳои Сбербанк 250 рубл партоен ва чектона дар рақамҳои WhatsApp хати ному фамилиятон роӣ кунед. картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нафароне ки агар ғолиб шаванд дар Россия қарор дошта бошанд, пула дар карташ мепартоем. ба 250 рубл метавонӣ соҳиби приз бошад. бахта бисанҷ. муваффақият шумо дорад. як ахбороти дигар оиди ана ҳамин чизае ки шаҳрвандии Россияра гирифтанд. ман дар як видеои худам қайд намудам ки бо тариқи паспорти СССР метавонанд ки шаҳрвандии Россияра дастрас кунанд ва Федератсияи Россия қарори нав бировардагӣ буд ки давлатҳои иттиҳоди мустақил метавонанд ки аз ҷониби худшон, мисол мегирем, шаҳрванди Тоҷикистон аз Тоҷикистон метавонад ки дар посолствои Россия ариза пешниҳод кунад ва соҳиби шаҳрвандӣ Россия бошад ва метавонанд ки ба посолствои Федератсияи Россия муроҷиат кунанд бо тариқи онлайнӣ ё ки бо тариқи хатӣ ариза бинависонанду аризашона агар ки қабул карданд, ҳатман во метавонанд соҳиби шаҳрвандии Россия бигарданд. дар Федератсияи Россия чхеле ки медонед рейдҳо зиёд шиданд ва дар ин рейдҳо чандин касора виездошона маҳкам карданд ки худшон дарак надоранд. ба ҳамин хотир тавсиятон метавонам ки як бор виездона проверка кунанд ки оё аз Россия депорт шидагиен ё ки депорт шидагӣ нестен. барои проверка кардан дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед, проверка мекунад, ба шумо ҷавоб мегардонад. касое ки савол додагиен ба саволотон ҷавоб гирифтагӣ нестен, интизор бошед. дар барномаҳои оянда мо ҳамаи комментарияҳоро мехонем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳ. аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад.